Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Ваалайкум салам. Бучаҷон, ҳар фақат дугонам ҳаминҷоба мебиёд, ҳар фақат таъриф мекунад, ки ҳамин дасти шеф-поваршон ба мазза, шерин мегӯяд. Ман ба якта фри аз дасти шеф-повартон қисир қисир кунад, фаҳмидан? Я бу беним чи? Худи беним чи дасти шеф-повартоне? Хуб, майлаш, чисто барои шумо аз дасти шеф-повар озида. Майлаш. Марҳамат, бучаҷон. Ин чизе? Чисто аз дасти шеф-повар шумо гуфтагитон бори мана. Ин чизе? Нафаҳмидам. Чизе, ин чизе? Ин фри? Чисто гуфти худатон аз дасти шеф-повар. Марҳамат, хӯред, майлаш. Кучук, тез хӯред, клиентам мӯл пойда исос. Гирид, гирид, мана. Ҳамин чанд вақт хеси телефонки гап мезанем, а? Ҳамин якта савол фақат мана зиқ мекунад гӯ. Ҳамина ман ату мепустагӣ де. Гав занед, гӯш мекунам, Музаффарҷон. Ҳамин гӯ, пеш аз ман ягонта нағз медагид будме? Ҳа, буд. Будме. Гаштагиме? Ҳамин сабаби ҷудошиятон зе ман ҳамин интерес нашуд гӯ. Ҳамин гӯш кунед, э. Одами гап намефаҳмидагӣ, ҳамин кучук бӯй вала-вала мекардагӣ, дар гӯи девол мегуфтагӣ, як беақли кучуки бефаросат шумо мефорад, ме? Не, намефорад. Ана, вай беям нафорид. Ин мемонад, э, ман Е, сумкачата дуздид, вай, диди? Э, ма! Вай, ай, сумкачата дуздид, гӯш кун. Ту чӣ ба хурсанд? Рафта билесиба гӯй. А, сумкачата. Овозата гир. Бувам гуфта будам, ки то сумкачат надарад, навша грон намесам гуфта будам. Вай, гум шуд. Сумкачи на? А, духтари хушу, ресторан таклиф кунам чихе, а? Мананда дӯст доштам, ҳайраведа инҷа. Ман ҳозир шумо гуфтосигим, неку хонаамай, мошинаамай, телефони қиматаамай гуфтосигим, неку шумове. Ман ту ресторан ба таклиф косам. Ө, чокат, чокат, ҳей, ҳей. Ман ҳозир дӯст доштам, баровда бурам. Ҳайрат омадӣ. Дугона. Лабай. Ҳамин ту раҳмат де. 2 сол аз хона шудагӣ будам, инҷо омдам, кор ба ҷиғ зади ту. Ҳа, нағз, де, кор ба омдагит нағз. Чем хона бишта зиқ шуда чаловӣ кардан, компания Томарис дарош кушодагӣ барои ҳамаи занҳо омда ёд гир, ягон чиз худат ба омӯз. Чо мекунӣ хона бишта чаловӣ карда шуда? Надӣ? Ин худотон беза дитона майна наклейка ӯ кадиям бо. Ин ҳамаш вишивка. Ин расми русми тоҷикон. Ина бояд ҳамаи ҷаҳон донистанаш дар кор. Ин гулҳои Тоҷикистона нишон додагӣ инҷа ба. Вай, бодзе мезанитон шумо, бодзе мебуроритон. Кӯрпача мебурорем, болиш мебурорем, гавҳорая мебурорем, вишивка зада ҳама ҷош ба футболкот ба хоҳӣ, курткаот ба ҳамаш ба хушрӯ карда мезанем. Бо куҷо мебуроритон, бо куҷо мебуроритон? Ҳама чиз мебурорем. Зе менависитон, зе менависитон, бодзе. Гӯш кун. Хоҳи пешонит баям менависем. Амба апай кораша маҳина гир. Имрӯз рӯзи якум рӯз корӣ, бо пеш накунам, мӯл ҷоғ назан, кор кун. Ана ин кӯрпачаҳои тайёр шудосагӣ, набин вишивка задаги хушрӯ када. Ҳамаш гулои вай, томариски небин чӣ хел зӯр. Ин назам. Тояд агар шавад дига ҳамин хел гулҳо чӣ хел хостагӣ дорӣ мекунӣ. Чимили қад баям ин хушрӯйди ҳамаш. Ту фаҳмидоси ҳамана? Материалшам качествош ебин чӣ хел зӯр. Оригинал де ино ҳама зӯр. Ҳай мулоима. Ҳозир ми кӯрпичу хор рафтум якта чиз эсам. Бит бит гӯш кун то. Ҳамин шаб хоб бенам, ҳамин хуштоманам ҳайку крокодила пешанба кашола карда омдосте. Вай омаданиша намегӯйтоми. Дан, дан, дандонаш ҳоп, ҳоп, чишмош манахе, афташ манахе. Фаҳмидосими? Ҳамтум. Шу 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 нагӯ нагӯ тарсидам. Тамом афча уже Э, ту гӯш кун, оли моли ту крокодила нагуфтиам вай афташ чӣ хел буд. Э, ту хуштоманата ҳоле гуфтосими. Бо чалове сар кардими афай корача. Э. Шумо ин корро кунед? Шудед мена? Акум инаша сар кунем. Инчаша кунед, мен инча тоза дан гирифтам. Майнаш? Шух шух када. Наз наз када. Духтаро, ҳамин қайзингилам ҳайку. Э, пеш. Музаффар, шишта шишта ҳамон давраҳои гузашта ёдам ба омад гӯӣ. Ҳамон рӯзи якуми вохӯриёмон буд ку, эсатамандами ҳамун ёдам ба омад гӯӣ. Э, вай аёд намебурод, ҷонам, аёд намебурод вай рӯзо. Нагӯӣ, чӣ хел борон, шамоли сахт, ҳама ҷо хунук, чашмоқузада дарахтҳои шикастагӣ буд. Эсатонандами ҳамун рӯзо? Ҳа, эсаманда ҳай, чӣ хел борон, сел боин борда, дарахтҳои шикаста, лах лах ҳам ту чашмоқоя гӯ. Ҳамун ҷанда боду ҳаво фаҳмондагӣ бас ки ҳамин а духтар саҳли ҳушёр шав, бохабар шав, нагир, гуфта гуфтагӣ басу о мани бефаҳм нафаҳмидиам ҳамун нагӯ. Бо туя гифта мондиам. Ҳамин консерт, консерт, кассир, кассир, нафор достаи ман ба мин кор, гӯш кун де. Ҳамин консерти Анвар Ахмедова 100-та билет харидам, 50-таша фурӯхта тонистам, 50-таша фурӯхта натонистам гӯ. Э, Сулейман. Нагӯед, дугонҷон, худам ба бизнес кунам, худам ба ягон фоида кунам гуфта ҳамин сол консерти Ғолибҷон ба 200-та билет харидам гӯед. 100-таша фурӯхтам, 100-таш ба бутун успеть кардагим не дугонҷон. Вообще зиён кард манро. Э, фақат зиён, фақат зиён гӯде. Ҳамин сол якта а консерти Фирдавс Муҳиддинов зиён накиштам де. Дугонҷон, тоба тоба. Вай консерти Фирдавс Муҳиддинов 5 сол иси нашудосту? Ҳамун нашудосте, охи ман ҳамун кас зиён накиштосия.